аллоҳу акбар, аллоҳу акбар, аллоҳу акбар. аз шаҳри лаззақӣ аз лаби баҳр то саҳро ҳудуди ироқ, аз шаҳри хасака то ҳудуди лубнон сурия пурра озод шуд. курдҳо ҳам таслим шуданд ба ҳукумати нави сурия. имрӯз рӯзи таърихӣ мебошад. тамоми замини сурия ба дасти аҳмад шарқ гузашт. ва баъзе бинандагон шояд савол диҳанд ки чанд моҳ пеш ту гуфта будӣ ки сурия озод шуд ва 3 рӯз пеш шӯришгарон дар соҳил шӯриш бардоштанд. иншоалло ман ҳамаи инро ба шумо мефаҳмонам. хоб чанд моҳ пеш муҷоҳидин ҳуҷум карданд, шаҳри ҳалабро озод карданд ва шаҳри димишқро ҳам озод карданд. ва ин ду шаҳр муҳим ҳаст, калонтарини шаҳри сурия мебошад. ва дар ин шаҳр, дар ин минтақа аэропортҳои международӣ ва военни, аскарӣ ва хеле минтақаи муҳим мебошад. ва димишқ ҳам пойтахт ки буд, марказ ки буд. башор асад гурехт аз сурия, пулҳои мардумро дуздида бо самолет бо оилааш гурехта ба Москва рафт. алон шумо фаҳмидем ки барои чӣ лозим буд барои президент Башор Асад самолет. инҳо ҳамавақт бо худ як самолет доранд. ва дигари мисол мебарам, ин ду шаҳре ки ҳаст монанде ки дар Тоҷикистон шаҳри Хуҷанду шаҳри Душанбе мебошад. ин хеле муҳим аст. табан ҳукумати Башор Асад суқут хӯрд ва ҳукумат ба дасти Аҳмад Шарқ гузашт. локин на ҳама минтақаҳо дар зери итоати Аҳмад Шарқ буданд. минтақаҳое ки курдҳо менишастанд ва дурусҳо, инҳо дар зери итоати Аҳмад Шарқ набуданд. ва ман ба Димишқ рафтам, бо баъзе вазирҳо вохӯрдам, дар қаср будам. сиёсате ки бурда истодан аз дарун дидам, хеле ба мо маъқул шуд. ва бо дили пур гуфтам ки иншоалло ин ҳукумати нави сурия ояндаи хеле хуб дорад. ва гуфта будам ки Аҳмад Шарқ ба давлатҳои араб сафар дорад. давлатҳои араб ҳукумати нави суриyaро қабул карданд. давлатҳои ғарб гуфтушунӣ доштанд, мехостанд алоқа пайдо кунанд бо Аҳмад Шарқ. якум давлате ки ҳукумати нави сурия қабул кард, ин Русия буд. яъне гуфтане ки Аҳмад Шарқ қонунан раиси давлати сурия шуд. локин на ҳама минтақаҳо дар итоаташ буданд. ва дигаре 3 рӯз пеш мардуми соҳил ба шӯриш хестанд, боз як ҷанги хунӣ шурӯъ шуд. аввалаш ин ки ин мардуми нусайрӣ дасташон ба хун олида буд. ҳукумати нави сурия онҳоро аф кард, бахшид он ҷурмое ки даст доштанд. гуфт шумо метавонед силоҳро според ва амн зиндагӣ кунед. ва баъзе давлатҳои хориҷ ба инҳо ваъда карданд ки шумо хезен шӯриш кунед, мо шуморо дастгирӣ мекунем гуфта. ва ба инҳо умеде пайдо шуду хестанд, даст ба силоҳ заданд, фирефтаи ин ваъдаҳои холӣ шуданд. пас мардумои суннинишин дар як шаб, дар шабу рӯз не, дар як шаб 5 миллион мардум ҷамъ шудану гуфтанд мо ин қавми нусайриро пурра кушта несту нобуд мекунем. хеле дар ғазаб буданд. ва ҳукумати нави сурия ин мардумро манъ кард, пешгирӣ кард. гуфт ором шавен, ба ин кортон даст назанен. коргарони амн ва аскарӣ ин шӯришгаронро дастгирӣ мекунанд ва ба маҳкама месупоранд. пас шумо шоҳид будем ки дар муддати 2 рӯз ин шӯришгаронро баъзеашонро дастгирӣ карданд, баъзеашон гурехта рафтанд ва амну оромӣ ба шаҳрҳои соҳил баргашт. душманони дин аз дохилу хориҷ хостанд нооромӣ биёранд ба давлати сурия, валекин ноком шуданд. алҳамдулиллаҳ. аллоҳ аз шарри ин нусайритҳо ҳифз кард ва боқи минтақаҳоро фатҳ кард бар рӯи муҷоҳидин. минтақаҳое ки курдҳо буданд таслим шуданд ба ҳукумати нави сурия. ин моҳи шарифи рамазон як номи дигар ҳам дорад, шаҳри футуҳат мегӯянд. худованд як фатҳи мубин насиб кард ба муҷоҳидини шом. ман дар хотир дорам солҳои 2014 сафар доштам ба Истанбул. бо як бародар бо телефон суҳбат мекардам. ӯ бародар хеле сиёсатро дарк мекард ва сухан аз сурия баромада буд. ӯ ба ман гуфта буд ки агар муҷоҳидини шом пирӯз шаванд, ин гуфт дунё тағйир меёбад, гуфт таъсири ин ба ҳама ҷо мерасад гуфта буд. ва ман бо ин бародар розӣ ҳастам.
имрӯз рӯзи таърихӣ мебошад. муҷоҳидин пирӯз шуданд. хабарҳои Сурия пайгирӣ кунед. иншоалло дар оянда дунё тағйир меёбад. чашмони мардум кушода мешавад. умед пайдо мешавад. дар охир ҳамду садо бар худованд аст. я раб лакал ҳамд кама янбағӣ ли ҷалали ваҷҳик ли азими султоник. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.